Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар остонаи таҷлил аз 20-солагии имзои сӯзишномаи сулҳи тоҷикон ки ба ҷанги 5-солаи шаҳрвандӣ хотима гузошт, дар паёме ҷанги дохилиро таҳмилӣ ва фитнаву дасисаи нирӯҳои бадхоҳи дохиливу хориҷӣ ном бурд. дар шароити ҷаҳонишавӣ ба ҳаёти ҷомеа ворид шудани унсурҳои фарҳанги бегона ва вусъат гирифтани фаъолияти ҳар гуна ҳаракату созмонҳои тундраву иртиҷоӣ моро водор месозад ки ба хотири ҳифзу густариши арзишҳои неки миллӣ чораҳои муассир андешем. мунаққидони ҳукумати Тоҷикистон мегӯянд, дар солҳои охир дар стратегияи сиёсии кишвар нақши таъмини амният ва мубориза бо ифротгароии динӣ боло гирифт ва озодиҳои сиёсӣ маҳдуд шуд. дар ҳамин ҳол имрӯз сокинони Тоҷикистон рӯзи ваҳдати миллиро дар маркази шаҳри Ваҳдат таҷлил карданд. имзои созишномаи истиқрори сулҳ дар 20 соли пеш миёни Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва Саид Абдуллоҳи Нурӣ, раҳбари иттиҳоди нирӯҳои мухолифини тоҷик, тавонист ки ба даргириҳои шадид дар Тоҷикистон поён бидиҳад.